омади моҳи шарифи рамазон ки ҳаст, тамошобино, хостум шумода асал пешниҳод кунам. Асалҳои тозаи Башкирия дин намуд асалай иҷада марамад духтаро килош 50 сомонай. Ина Башкирия тоза асали фасони оригинал гуфти гапо марамад табиияй каседа дар корай муроҷиат кунен доставкатон мекунан. Доставка доран ира бинен дин намудай табобати беҳад хушрӯ марҳамат духтаро нархи беҳтаринай айни замон дар колхозоботан ино доставкале ки доран марамад метавонен муроҷиат кунен дар равакак шумода доставка кунан. Барои сархрако бисёриё асал мегиранд. На марамад асалҳои тозатон овардагианд. Инчунин табобатиай оригинал ки ҳаст, табобатиай гарантияшкати муроҷиат кунен доставкатон кунанд дар равакак. Ассалом духтаракои хушрӯ, ина марҳамат бо хоҳиши зиёди шумо боз ҳам омадан Марьямгулакои хушрӯ. Ино доинган беҳад хушрӯан гулошона бинен ҳозир ино мода шудагианд. Доинги ғавси хушрӯай бад гулош ҳамаш фасонай. Марамат ҳозир якта ба якта ҳамаи рангоша нишон метиҳам тона. Нархи ду либосуш 150 сомон. Яъне 75 сомон я либос меафта. Марамат духтаро ду либос фақат доставка мекунанд. Ай ду либос зиёд. Марҳамат ду либос 150 сомон беҳад хушрӯчанд гулошам хичам сифатчам доинги ғавси хушрӯай марамат духтарако иша фасон оранҷеви цветш тамом шудагӣ буд нависта буданд. Ина марамат оранҷевишам омадагиай чанд гули навуш омадагиай инаи цветша бинен бо чихо хушрӯай камуш мондагиай успед кунен духтаро ина талха баргшам ҳастай диден чихо фасончаи сиёҳа ё хулоса ина иша фасон иша фасон анаи розвиш набуд ӯ наворда ина розви омадай заминиш розвича ана оранҷеви бо инаи гулшам омадагиай диден чихо хушрӯай духтаро марҳамат сиёҳ чанд намуд омадагиай чихеле дидестен чанд гул дора марамат дар кортон боша интихоб кунен рақамо ҳастай нависен дар равакак доставкатон мекунанд. ҳозир чихел мода шудагиай ҳами гуло шушта мепӯшен барои модаротон мегирен барои худтон мегирен духтаро сезони ҳамино омад метавонед дархост кунед ана ино боша ваян доингано гули итальянка доранд духтаро аз ин дига цветушам аст ҳозир нишон метим ва духтаро қабча бинен чихо хушрӯ марамат беҳтарин модел бо куртада аҷоиботай баҳорда беҳад хушрӯай марамат духтаро интихоб кунен ҳозирашда анами гулакҳои фасон ҳамаш ҳастай интихоб кунен касе ки обтовӣ мегирад духтаро обтовиш бо арзонтар мешавад донада боша чӣ тавре ки гуфтум духтаро ду либос 150 сомонай мана ин бардовушам диден бардовушам хушрӯ будай хулоса ҳами гулои випан гулои хушрӯанд духтаро ай шумо интихоб кардану аз ино шумода доставка намудан оз то охира тамошо кунед инҷада бо чанд гули дига омадагиай ина нигоҳ кунед тиграку амхалиё ино ҳамаш ваян чӣ мегӯянд доингои фасонан гулои навай нархошон ина як либосуш 75 сомон фақат ду либос доставка мешава ду либос 150 сомон мана бинен духтаро айнам гули итальянка аҳамиятен чанд расветкаша нишон додистам хулоса беҳтарин моделакоянд марамат иша хушрӯ ина тигр дӯстдоракои ма бинен чанд намуд тигр омадагиай инаям гули итальянка буд диден дар доинг омадагиай хулоса тигри дар корай гули итальянка дар корай Марьямгулак дар корай ва иша бинен духтаро ранги туркӣ метовае мана марҳамат гулш аҷоибот хушрӯай марамат иям евростилай гулш ва инаишам гули необычни модарода хушрӯай ина бисёриё мепурсанд диден бадуна гулчамайдоям ҳастай тигр гулчамайда инамино ҳамаш ду либос нархаш 150 сомон яъне ки як либосуш 75 сомон меафта 3 метрш доингои ғавси хушрӯ иша хушрӯ бовар кунед гуло ҳамаш гулои хадавоянд гулои фасонанд духтаро боварӣ дорам ки шумода маъқул мешава мана ин итальянка диден ин цветшам ҳаст мана тигракам ин цветошам ҳастай ҳамаш гулои хушрӯ ҳамаш гулои фасон интихоб кунен